Самандар Баракаев, як сокини лӯлитабори шаҳри Ҳисор, мушовир ва муовини раиси ҳизби дафтари ҳизби социал-демократ дар навоҳии атрофи Душанбе интихоб шуд. ҳамзамон ин ҳизб беш аз 100 лӯлитаборони ноҳияи Ҳисорро ба узвияташ пазируфтааст. Раҳматилло Зоиров, раиси ҳизби социал-демократи Тоҷикистон, рӯзи 16 март дар суҳбат бо Радиои Озодӣ гуфт: ҳадафи ин барномавӣ аст. мо ҳизби социал-демократӣ ҳастем, яъне иҷтимоии демократӣ ҳастем. ҳамин онҳое ҷалб кардем ки шумо агар бевосита худатон ҳуқуқои худатон ҳимоя карда натавонед, биёед мо ба воситаи сиёсӣ, ҳуқуқӣ ба шумо ёрӣ мерасонем, кӯмак мерасонем. ин аввалин бор нест. мо пештар бо ино ҳамкорӣ доштем, лекин якум бор мешавад ки онҳо бевосита ба фаъолияти ҳизбӣ ҷалб кардем. шуғли аслии лӯлитаборон дар Тоҷикистон талбандагист ва теъдоди каме аз фарзандони онҳо ба таҳсил ҷалб мешаванд. Дар чанд ноҳияи Тоҷикистон ба мисли Восе барои лӯлиён мактаби хос таъсис доданд, вале онҳо пас аз синфи 4 ва ё 9 дигар таҳсили худро идома надоданд. аз ин рӯ аксари лӯлиён бинобар надоштани хатту савод фаҳмиши сиёсӣ надоранд. аммо Маҳмурод Одинаев, раиси ҳизби социал-демократ дар навоҳии тобеи марказ гуфт: мехоҳанд хондан оянда ва мехоҳанд ки бо ҷои кор таъмин будан, умуман авлод ҳамин хел ҷозиби ман ҳамин намоён, ман ҳамин хелин оянда, яъне ки орзу кардани ман ҳамин хел муносибати имрӯза тоҷикҳо хати баробарӣ донистан бисёр чизҳои хуб доранд. тибқи ҳисобҳои тахминӣ дар Тоҷикистон шумораи лӯлиён то 30 000 нафар мерасад. онҳо дар ноҳияи Варзоб, Шаҳри Нав, Турсунзода, Ҳисор, Панҷакент, Восе ва чандин ноҳияи дигар умдатан дар деҳаҳои алоҳида ба сар мебаранд. ба назари таърихшиносон лӯлиён қавме ҳастанд ки 5-6 аср пеш аз Ҳиндустон ба кишварҳои Осиёи марказӣ ва дигар мамолики Аврупо ҳиҷрат карданд. дар ҳар давлате ки онҳо сукунат карданд, забони мардуми ҳамонҷоро пазируфтанд. ҳизби социал-демократи Тоҷикистон яке аз 7 ҳизби сиёсӣ дар кишвар аст. ин ҳизб дар парлумони Тоҷикистон курсӣ надорад, вале коршиносон онро ягона ҳизби мухолиф дар кишвар медонанд, ки гоҳо дар баробари мушкилоти сиёсӣ мавзеъгирии интиқодӣ мекунад. ҳизби социал-демократи Тоҷикистонро Раҳматилло Зоиров дар ҳоле таъсис дод, ки дар соли 2003 аз фаъолият дар дастгоҳи президентии Тоҷикистон даст кашид.